Барачора 800 сомонӣ мега. Барачори майда майда 800 сомонӣ. Ё чандия? Нарм муда. Акама 800 шумо. 800 я? 800 муомила дора. Савдо мешавад. 800 сомонӣ шумо мега бо савдо. Ин майдо чи ака? 5 муомила дора. Майдо 500 сомонӣ. Як қарақулия. Ё ачоя миён ё ҷидон? Не ҷидон. Ё чандиян? Ё 1100 муомила дора. Ё 1100 сомонӣ. Ё 500, ё 800. Инами акам вақто ҳарсеша савдо 1100 ҳарсеша. Ина бародаро қишқорои калон. Чандиян ака? 2200? 2200 сомонӣ шу мега. Қишқорои калон калон барои киштан. Ин бозор ягон чӣ шукар ака? 1800 сомонӣ бародаро ина бозор карчу дақиқа 2200 сомонӣ шу мега. Ина бародаро бузург очабача чандиян ё ака? Ҳамаша 3100 сомон шу мега. Чор дора. Очабача иш бо бағза ё? Дугунек дора ё бағза? Ин бозор чанд шукар ака? Бозор ҳар хел ака. Оли чӣ накайсан а? Дугуни кай бузу ҳардаш. 2500 ҳам. Ҳамаша 2500 сомон кардан бародаро додаги шумост. Нархнавои бузу гуфтан. Бародаро барачҳои майда майда. Ёра чанди мегӯя ака? 1000 сомон. Ёра 1000 сомонӣ шумега. Ё алафхӯран. Ӯ майдаш чи ака? Ҳар сеша 1000 сомон. Ҳамаш 1000 сомон а? Ҳамаш 1000 сомон. Ин бозор чанд чика? 950. 950 сомонӣ бозор кард шуд. Ака 1000 сомонӣ шуд. Бародаро барои уди калон калоно. Ёро чанди мегӯя ака? 12 ҳазор. Ҳамаш нарай 1200 сомонӣ шу мега. Қишқор 1200 сомонӣ шу мега. 1 2 3 4 5 6 7 1200 сомонӣ шу мега. Ин бозор ягон чӣ шукар? 800 950 ҳар 900 ҳар 800 900 бозор кайс аст бародаро дақиқа додаги шу нест. Бозори Қумсангир ина бародаро нархи наво. Ира чанд мегӯя ака? Очабачара очабачара 1800 сомон бародаро ина бачааш. Ин бозор чанд чика? 16 сомон кардиш бародаро. Дақиқа раҳмати калон ака. Ака ёр чанди мегӯй? 1250. 1200. Наран ё мода? Мода ака. Ина бародаро гӯсфанду 1250 сомонӣ шу мега. Бозор чанди шука? Бозор ҳеч яка да харадан. Бозор ҳеч барги нест бародаро. Бузак. Ёра чанди мега ака бузи чора? Чанди? 450 сомон шу мега. Ина бузакҳои майда. Наран ё мода? Якташ ташқай аст. Сафедш нарай бародар, асалиш мода. 450 сомонӣ шу мега. Ин бозор ягон чӣ шукар ака? Надоди шумо? 390 сомонӣ да додаги шу нест. Майда майда бузакҳо. Раҳмат калон ака. Акаҷон ёр чанди меге? 1200. Барачора 1200 сомонӣ шу мега. Бозор чанди шука? 1000 сомонӣ кард. Бозорда 1000 сомонӣ кайсан шу бародаро дақиқа надодаисан шу. Ёра чанди мега тағои? 1100 сомонӣ гуфтесан. Ина ёра 1100 сомонӣ шу мега. Ай калоноз майда қимата ё? Ё 1100 сомонӣ. Иша чанд мега ака? 1200. Ё 1200 сомон. Нархи наво бародаро. Ёш 1100 сом, иш 1200. Барачҳои майда майда бародаро. Ё нарани мода ака? Не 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 ака, 900 боша биги бира 1000 сом савдо намака. 1000 сомонӣ нархош мега. Савдо мешавам бо? Ин бозор чанд шука? Бозор 850 ака, як ҷой ака. 850 сом ҳамаша олтун ка надод шуд. 860 чек шахида метим. Не, не, намешавад. 860 шукай ака? О, ака. 860 сомонӣ накайс аз шудаин пешам бародаро. Э, у ягон чиз ака, раҳмат калон ака. Ака ё чандиян? Оҳо. Ё 1000 сомонӣ. Ё хати и? Я 632. Ҳамаш ҳар сеша 3200 кам бозор. Ё шумо мегеш? Не гуфтесем. Бозор чанд шукар? Бозор 2700. Ҳар сеша 3200 мега, бозор 2700 чукан. Дақиқа додагиш. И бузаш кичи? Бузака 400 кес. Бузака 400 сом. Шумо чандш меге? 500 мега, бо оғози 400 бо бозор кайсанш бародаро. Дақиқа додагиш. Аки? Тағои ё чандиян? Юра 2000 мега. Барачои майда майда. Беҳад мол чол қимат бародаро. Нархи наво. Раҳмат калон ака. Тағои ёра чандӣ мега? Салом алейкум. Ёра 1700 сомонӣ мега. Ё нарани омода ака? Ҳамаш қишқорам бародаро. 1700 сомонӣ шуга. И бозор ягон чӣ кар? Бозорда 1400 сомонӣ шугам бародаро. Дақиқа додагӣ шумест. Ҳамаш қишқор. Раҳмат калон ака. Акаҷон ёра чандӣ меге такота? Чандӣ шу меге? Инша 1600 сомон мега. Така ана ҳарда? Инша 1300 сом бародаро. И бозор чанд шукар ака? Бозор акай 13 касуда, ура 11. Ина ира бародаро калонша 13300 сом кайсан, ира 1100 сом. Дақиқа надодайсан. Иши? Ира 12. Ира 1200 сом бариш мега. Шумо чанд меги? 1300 сом шега бозорда 1100, 1150, 1200 шикайсан бародаро. Ина надодайсан дақиқа. 600 сомонӣ шу мега бародаро. Ин ёра бозорда 400 шукайсан. Бозорда 400 шукайсан бародаро. Дақиқа додагӣ шу нест. Барачои майда майда. Акай калоноро чандӣ меге? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ёра ака 1600 харидам аз. Хариди шумо? Ҳардиша 1600 сом харидам аз. Як ишқораиш мода. Якташ қишқор, якташ мода бародаро. 1600 харидам, ягон чи боло чӯпи, ягон кас метим шуд. 1600 сом харидам, болош ягон чи дигар мега мефурӯшам. Ина бародаро нарх. Раҳмат калон акаҷон. Ака ёро чандӣ меге? Иша 900 мегум, бо савдо мекунам. Иша 900 сом. Қишқоран ҳар ду? Ҳар ду қишқоран. Ҳар ду қишқоран иша. Барои бародаро ғариба? Иша 900 сом мега. Уш чие калонош? 950 сом мегем, бо савдо мекунам. Калонша 950 сомон мега, бо савдо. Харидор боше бо якон. Ина бародаро барачои майда майда. Ака ёро чандӣ меге? Салом алейкум. Ин ма калонош чи? 1100 сомониш. Ин майдо чи? 700 сомониш 4. Иша 700 сомон мега, бизичара 4.5 450 сомон. И сафедиши? Ин 650 сом сафед. Нарх набуд барачо. И калоно чи акаҷон? Ёра 1200 меге, бо савдо дора. Калонора 1200 сомонӣ шу меган бародаро, бо савдо мешаванд. Барачои калон калон. Нар мода аррашана? Неш нараи, не нара. Дуташ нара бародаро, асалиш муда. Ёша чанд мегӯяд? 300 яка. 1300 сомон. 1300 мега. Иша чанд? Ям 1300. Ишам 1300 иш муда. Ина бизичакҳои майдан чанд иш мегӯяд ака? 400. Ин бизичакҳоро 400 сомонӣ шуд. Бизичаҳои майдан. И очабача ё? И очабача чанд мегӣ? 1000 сомонӣ на. Бизи очабача. И бозор чанд чукайса сакай майдора? 500. 500. Съёмка дора 500 съёмка нака. Ака чикар кора? Ҳавои аху мепарташи. Ай ака. 150 кайсан. 150. Ана и тавои агон ту биёрам ё ака. 400 шумега 250 бозор. Сари видео сурат мера. А магарам уне мишира. 250 бародаро кайс. 250. Это биёрам ё ака. Бар надора съёмка нака. Ягон чиз нест ага каи. 150 шумега бародаро даиқа додаиш нест. Ё ҳамаш қишқоран 1200 сомонӣ шумега. Қишқорҳои калон калона ки созан 1200 сомонӣ шумега. Бо савдо мешаванд ё? Бо савдо мешаванд бародаро. И бозор чанд чикор ака? 1152 таша фурӯх мозир. Нав 1152 таша фурӯх. Бо анқаи мумкин шаванд. Ҳамаш қишқорон ё. Такҳои покистонӣ 3000 сомонӣ шумега. 3000 сомонӣ шумега. И бозор ягон чӣ шукар ака? Ду та надодаст тамом. 2000 ё? Бозорда 2000 шухаи самародаро даиқа надодаист шумо. Ина така ина бахлон гак мезан. Такаи беҳад. Ба худои убра биқа ба қувват. 3000 сомонӣ шумега ина. Ранги аспа иш бо. Да 2000 надодаист аз шумо бародаро ина. Такаҳои покистонӣ.